хушбахтона дар Тоҷикистон соли 2013 қонун дар бораи пешгирии зӯроварӣ қабул шуд. Инам бошад бо иродаи сиёсии роҳбари давлати мо ва мо аллакай мехоҳем ки ба ин қонун баъзе чизҳои нав ворид шавад ва илова кунанд, чунки ҳаёт нишон медиҳад ки на ҳама паҳлӯҳои пешгирӣ, на ҳама роҳҳои гӯем ки аз байн бурдани хушунат нисбати занҳою духтаро ҳаст. Як бонуи тоҷик дар доираи оила шакл мегирад. Агар дар доираи оила ҳаққи ӯ таъмин бошад, ҳуқуқҳои иқтисодии ӯ таъмин бошад, ҳуқуқҳои маънавӣ, ҳуқуқҳои равонӣ ва ҳуқуқҳои фитрии ӯ таъмин бошад, бидуни шаку тардид ин шаклдиҳандаи як насли солим аст. Яъне ки мо ҳамагон хуб медонем ки дар ҷомеаи суннатӣ нақши зан вобаста ба шакл додани як тифл то ба ҳамон рӯ ба камолот расидани як тифл нақши асосӣ дорад. ҷомеаи мо имрӯз ҷомеаи суннатӣ аст. яъне ки то ба имрӯз ҳастанд доираҳо ва гурӯҳҳое ки монеа барои пешрафти занон иҷод месозанд. яъне ки ҳастанд оилаҳое ки падару модароне ки монеаи амалӣ шудани орзуҳои духтарони худ мешаванд. ба ҳамин хотир зарур аст ки мо ин қолабҳоро шиканем. барои духтарони худ, барои ҷавонон, барои ҷавондухтарон шароити имкониятҳо имрӯз давлату ҳукумат бисёр шароити имкониятҳои мусоид фароҳам овардааст. аз ин имтиёзҳо бояд ки самаранок истифода бояд бурд. ва имрӯз зани тоҷик, хусусан духтари тоҷик бояд ки барои худ пеш аз ҳама идеал дошта бошад. яъне ки имрӯз бонувони мо занони боҷасорату донишманди тоҷик метавонанд ки ҳамчун беназир Бҳутто, монанди Индира Ганди, Ангела Меркел, ки ба монанди Маргарита Тетчер сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ бошанд. аз соли 1999 аллакай Тоҷикистон конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқҳои сиёсии занонро қабул кардааст ва пас аз ин фармони президент баромада буд. Фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқҳои сиёсии занон, дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва ин фармон то ҳол амал мекунад. Дар қонунгузории мо асосҳо ҷой дода шудаанд ва якчанд барномаҳо низ қабул гардиданд. аз он ҷумла иштироки занон дар корҳои сиёсии давлат, инчунин барномаи тарбия, иштирок ва ҷобаҷогузории занон дар кадрҳои роҳбарикунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз ҷумлаи занон ва духтаронро ташкил медиҳад қабул гардидааст ва боиси ифтихор аст ки аллакай 23% хизматчиёни давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро занон ташкил медиҳанд ва ин барнома бори дигар қабул гардид барои солҳои то 2030 ва мақсади асосии барномаи навбатии қабул гардида зиёд намудани иштироки занон дар корҳои сиёсӣ, махсусан дар кадрҳои роҳбарикунанда то 30%-ро ташкил медиҳад. 8 нафар бонувони тоҷик ҳамчун аъзои узви маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 15 нафар занони боҷасорат ва донишманди мо вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳамчунин дар маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқи вилоят, шаҳру ноҳияҳо занон иштироки фаъолона доранд ва имрӯз 41% вакилони шаҳри Душанбе,
35% вакилони дар маҷлисҳои маҳаллии вилояти хатлон, 33% вакилон дар вилояти суғ, ҳамчунин 34% вакилон дар маҷлисҳои маҳаллии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҳисоби занон интихоб гардиданд ва ташаббускории онҳоро мо дар ҳама самту соҳаҳо баръало мушоҳида мекунем. Қонунҳо ҳуқуқ метиҳанд, лекин мо бояд ки донем ки мо на фақат ҳуқуқ дорем, лекин мо уҳдадориам дорем. Мо 30 сол дар фазои истиқлолият зиндагонӣ мекунем. Бояд ки ҳар як нафар, ҳар як духтар, ҳар як зан аз ин қонунҳо пурра истифода барад. Ин проблемаи баробарҳуқуқи зану мард дар ҷомеа, дар оила, дар тамоми ҳама соҳаҳо аст. Барои ҳамин бояд ки кӯшиш ба харҷ диҳем ки мардҳои моам имрӯз дар паҳлӯи мо буда ҳамроҳи мо ин мушкилиро аз байн баранд. Чтобы женщина была экономически активной, она должна быть образованной. И необразованная мама, она также даст и необразованное будущее и общества, и для государства это будет очень большая проблема. Поэтому больший акцент нужно делать на образовательный, на повышение образованности наших девочек, женщин. В своем поеме к парламенту и народу в декабре 2021 года президент дал четкое указание, чтобы удельный вес женщин, руководителей в государственной власти было доведено до 25%, а просто сотрудников до 30%. Это очень такой весомый месседж от президента, который правительство должно выполнить. бисёр таҷрибаҳоро фарз кунем дар минтақаҳо, дар маҳалҳо вақте ки бо дарсу бо иҷлосҳои бо мизигирҳои иштирок мекунем, мебинем ки бонуҳое ки фарз кардем дар ҳамон иҷлосҳо иштирок мекунанд, ё ки ягон буклетҳое ки дар он ҳаққи зан аст инъикос ёфтанд суҳбат мекунанд, вақте ки ба хона мераванду каме ҳақталошӣ мекунанд, онҳо боз дучори зӯроварӣ мешаванд. яъне ки мо дар ҳамин иҷлосу дар мизи гирду дар ҳамин таҳсилҳо бояд ки мардҳоро даъват кунем, чунки ними калиди мушкилоти риояи ҳаққи зан дар ҷомеаи тоҷикистонӣ ба хусус ин дар дасти мардҳо аст, дар дидгоҳи хароби мардҳо аст, дар дидгоҳи дар баъзе маврид хатои онҳо аст. ҳуқуқи зан ҳам дар сарчашмаҳои дини ислом ба шакли равшан баён гардидаанд ва 4 ҳуқуқе ҳаст, мо бояд онҳоро бидонем ки дар дини ислом таъкид шудаанд. Якумин гуфтем ки яъне нафақа, дуюм ин ҳаст ки ӯро ба таълим фаро гирифтан. Шавҳар ҳеҷ вақт ҳуқуқ надорад зани худро аз ҳаққи таълим боз дорад. Сеюм он аст ки онро бигузорад ба зиёрати хешовандон, падару модар, бародару хоҳар биравад, хешовандони худ биравад, зеро аз ҳуқуқи шоиста ва аз ҳуқуқҳои мусаллами зан маҳсуб мешавад. ва ҳуқуқи чорум ҳам гуфтем, шавҳар ҳуқуқ надорад молҳо ё хо манқул бошанд, хо ғайри манқул бошанд, молҳои зани худро ба шакли зӯрӣ, ба шакли яъне зӯроварӣ тасарруф карда онҳоро харҷ кунад. Ин молҳо ҳаққу ҳуқуқи зан оила ҳастанд. худаш дар кадом роҳе чӣ тавре ки мехоҳад онро метавонад чикор кунад, сарф кунад. Дини ислом ҳама гуна зӯроварӣ, дашном, зулму ситам кардан нисбати оила занро ҳаром ва аз гуноҳони бузург мешуморад. литаскуну илайҳа ва ҷаъала байнакум маваддатан ва раҳма. ин чӣ маъне дорад? дар сураи Рум чӣ тавре ки қайд кардем ояи 21 мегӯяд ки яъне аз дидгоҳи дин нисбати зан яъне барои оромиш ҳаст, барои меҳру муҳаббат ҳаст, барои ғамхории мо шумо ҳаст. ба ҳамин хотир ҳам ин оят маънои онро дорад ки ҳар гуна суханҳои зешт, дашном намудан, суханҳои қабеҳ гуфтан, лату кӯб кардан гуноҳи бузург аст ва ин инсон ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират муҷозот мешавад.
ҳаман хушунат якчанд паҳлу дорад. ман хиёл мекунам ки аз ҳама аввал ин проблемаи маълумотнокии худи духтарои занҳо. агар мо масъалаи иқтисодӣ гӯем ки агар вай маълумот надошта бошад ва агар ҳунар надошта бошад ва чӣ хел проблемаи ҳуқуқи иқтисодӣ худро ҳал мекунад. ҳамчунин дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон бисёр васеъ ҷорӣ карда шудааст ва албатта ин якранга ҳаст. Якранга мо медонем ки дар Тоҷикистон аллакай занҳои соҳибкорони гӯем ки пурқувват ҳам ҳастанд, лекин он занҳое ки мегӯянд ки онҳо бо бизнес машғул ҳастанд, лекин маълумоти кофӣ надоранд. ман медонам ки ҳозир дар гирди атрофи қабул кардани як қонун дар бораи гӯем ки роҳ кушодан ба имкониятҳои гӯем ки тиҷоратии занҳо аллакай қонун лоиҳаи қонун тавир шуда истодааст. албатта қонунро қабул мекунем, лекин агар худи занҳо ба ин масъала аҳамияти ҷиддӣ метиҳанд, агар ман хиёл мекунам ки ин чизе ки бояд ки мубориза бурд, бояд ки роҳи худро кушоянд, худашон фаъол бошанд ва ташаббускор бошанд. он вақтанда мо мегӯем ки ин масъала ҳалли худро оҳиста оҳиста меёбад. он анъанаҳои беҳтарине ки дар оилаи миллӣ мо буду имрӯзам ҳаст, бояд ки онҳоро барқарор кунем. баъзе чизҳои тарбиявӣ дар оила, баъзе муносибатҳои гӯем ки хешу таборон дар оила. имрӯз ҳамин тоқатнопазирии баъзе гӯем ки шахсон ба вайрон кардани оила ба на фақат худи ҷавоно гӯем ки гунаҳкор ҳастанд. ман фикр мекунам ки дар ин ҷо бояд ки тарбияи ҷавонои мо сар карда аз на фақат мактаб, аз муассисаҳои томактабӣ муносибати ҳамин гендерӣ ки мо мегӯем, ҳамин масъалаҳо бояд ки ба назар гирифта шавад. шояд ягон 20 сол ҳаст ки аллакай барномаҳои махсус барои мактабҳои олӣ, гӯем ки барои дарс гузарондан аллакай дар мо омода ҳаст ва гӯем ки дар ҳама курсҳои такмили иқтисод ки дар вазоратҳо ҳастанд, ин проблемаҳоро муҳокима мекунанд, ин проблемаҳоро меомӯзонанд ва албатта бояд ки ин масъалаи мо васеътар гирем. Экономическая дискриминация именно в семье имеется в отношении женщин, девочек. Ну, это тоже, можно сказать, исторически сложившиеся традиционные такие стереотипы, когда наследство или какие-то депозиты и активы всегда записываются на мужскую половину семьи, да, но не на девочек. Но на сегодняшний день существуют так называемые организации, которые выступают поручителями при получении кредита в банке. Да? И здесь женщина, она, конечно, ограничена в доступе к финансам. И здесь вот эти организации, они предоставляют и именно делают акцент на женское предпринимательство и на женщин, выступая их поручителями при получении кредитов. Эти стереотипы общественные ломались, что есть женщины, которые и экономически активны, и имеют супруга, и имеют детей, и все у них есть и семейное счастье, есть и реализация как специалиста. То есть это можно добиться и найти компромисс. Нельзя говорить о том, что если женщина становится экономически активной, то это влияет на ее семейные, появляются у нее семейные проблемы, она меньше внимания уделяет семье и так далее. дигар масъала ман фикр мекунам ки ин масъалаи ҳамун ҳуқуқи дастрасии як бону ба имкониятҳои иқтисодӣ аст. чунки ҳамун пешгирии зӯроварӣ дар шаклҳои иқтисодӣ ки бояд бошад. ҳатто агар ӯ корам накунад, фарз кардем аммо тифл нигоҳубӣ мекунад, хона нигоҳубӣ мекунад, шаклдиҳандаи атмосфераи иҷтимоӣ дар ҷомеаи мо зан аст. агар ӯ ҳаққи ӯ таъмин набошад, агар ҷомеаи мо хароб мешавад, яъне ки ин муболиға нест. тифле ки аз он зан пайдо мешавад, ӯ ҳаққалош нест. тифле ки аз он зан пайдо мешавад, ӯ ҷасур нест. меҳанпараст низ нахоҳад буд, ба хотири он ки зане ки ҳамавақт фарз кардем ба истилоҳ сари хам дорад, ба зане ки ҳамавақт фарз кардем он стереотипҳое ки он қолабҳое ки ҳастанд, тибқи он қолабҳо рафтор мекунад. ман фикр мекунам ки аз он бону баромадани як тифле ки меҳандӯст бошаду ҷасур бошаду ҷасорат дошта бошад ҷиҳати ҳифзу мудофиаи як кишвар, ҷиҳати таъмин кардани суботу амнияти кишвар, ин ками саҳлангорӣ аст. бояд ки мо
портрети як бонуи намунавии тоҷика имрӯз шакл диҳем аввал ки мо як бонуи тоҷика дар шакли идеалӣ ва дар шакли ормонӣ чӣ гуна мехоҳем дидан. ӯ бояд ҷасур бошад, ӯ бояд ки ҳақталош бошад, ӯ бояд ки тифли худаша ба саволаш дуруст ҷавоб гуфта тавонад, он бояд ки дар роҳи фарз кардем ҳаққу ҳақталоши фарзандаша ҳамун ҷанбаҳои мусбиат сироят карда тавонад. ӯ худаш бояд ки ҷасорат дошта бошад, ӯ бояд ки бо шавҳараш ҳамрай бошад, ӯ бояд фарз кардан бепардаю беобрӯ набошад, чунки як портрети бонуи тоҷик имрӯз ниёз ба шаклдиҳӣ дорад. ташаббускорию масъулиятшиносӣ аз худи занон бештар вобастагӣ дорад, чунки маҳз онҳо метавонанд ки худро ҳамчун шахсият созанд ва ба ҷомеа муаррифӣ созанд. ҳамчунин имрӯз имконияте барои таҳсил дар кишварҳои хориҷа низ фароҳам овард, ки имрӯз як дар баробари ҷавонписарон ҷавондухтарони тоҷик низ аз ин имтиёз бархурдор ҳастанд ва дар муассисаҳои бисёр ҳам таълимии пешқадам кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ имрӯз ба таҳсил фаро бурда шудаанд. ва беҳуда нагуфтанд ки агар нафаре мехоҳад ки ояндаи миллатеро пешгӯӣ намояд, бояд ки ба занони ҳамон кишвар бингарад. яъне ки аз сатҳи тафаккур, ҷаҳонбинӣ ва маънавиёти занон ояндаи ҳамон мамлакат ҳамин гуна хоҳад буд.